минҳоҷ ғуломов равонпизишк, доктори илми тиб, профессор, академик, узви вобастаи Академияи илмҳои тибби Иттиҳоди Шӯравӣ, сарпсихиатри Вазорати нигаҳдории тандурустии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ходими хизматнишондодаи илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дорандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абуалӣ ибн Сино мебошад. Таҳқиқоти асосии олим ба масъалаҳои умдаи психиатрия бахшида шуданд. Аз ҷумла вай бори аввал алоқаи патогенези алоими Кандинскийро ба бемориҳои асосӣ, ки дар онҳо иллати мазкур хуруҷ мекунад, муайян намудааст. Минҳоҷ Ғуломов муаллифи 377 таълифоти илмӣ, 18 монография, 13 кашфиёт, 8 китоби дарсӣ, 48 дастури таълимӣ аз қабили луғати истилоҳоти эпиномикӣ дар равонпизишкӣ, психиатрия, равонпизишкӣ ва ғайраҳо мебошад. Ин шахсияти донишманд дар тӯли фаъолияти худ беш аз 400 нафар табибон равонпизишкҳоро барои соҳаи тандурустии кишвар омода намудааст. Зери роҳбарии Минҳоҷ Ғуломов 34 нафар унвонҷӯ рисолаи номзадӣ ва 2 нафар рисолаи докторӣ дифоъ карданд. Ӯ аввалин шахсе мебошад, ки дар собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ беморхонаи наркологӣ бо шуъбаи эҳёгариро ташкил намудааст. Ҳамчунин олӣ муаллифи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи расонидани кӯмаки психиатрӣ мебошад. Соли 1986 Минҳоҷ Ғуломов ба узвияти Ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ интихоб гардида, ягона олими давраи шӯравӣ буд, ки дар ин ташкилоти бо нуфузи байналмилалии тандурустӣ коршинос оид ба масъалаҳои психиатрия ва наркология таъин шуд. Китоби дарсии таълифнамудаи Минҳоҷ Ғуломов «Психиатрия», ки соли 1993 чоп шуда буд, айни замон дар тамоми кишварҳои олам аз ҷониби илмомӯзон истифода мегардад. Падидаҳои психопатологии гуногунияти психозҳо, ки онҳоро профессор дарҷ намудааст, дар илми тибби муосир номи ӯро гирифтаанд. Бо ибтикори Минҳоҷ Ғуломов дар Тоҷикистон аввалин марказҳои эҳёи психиатрии кӯдакон таъсис дода шуданд. соли 1964 олим ба унвонҳои духтури хизматнишондодаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва аълочи Вазорати саноати химияи Ҷумҳурии Халқии Булғористон сазовор дониста шуд. Бо қарори ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2004 маркази ҷумҳуриявии клиникии наркологӣ ба номи Минҳоҷ Ғуломов гузошта шуд.